ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Сауду ТВ, акаву додаро, апаву хоро, мардуми дураи ватан, нафарое ки доимо моро ҳар рӯза тамошо мекунед. Имрӯз числа 23 сентябри соли 2025 сол навор кардем. Хона ҳамроҳӣ кардан, замин ҳамроҳӣ кардан, квартира ҳамроҳӣ кардан. Нарх наво бениҳоят арзон, беҳтарин нарх, беҳтарин навор. имрӯза видео 23 сентябр 2025 сол. барои реклама рақамҳоро мегузорам бачаҳо. хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. дар канал подписатсия кунед. хонаҳои арзон бисёр рӯй мекунад. ягон ша худо хоҳад ҳамин наворои мо меоем бачаҳо. фақат поделитсия, подписатсия. фикротона комментария кунед. чанд сотих, чанд квадрат, чанд хона, чандум этаж дар кора нависен. худо хоҳад наворш мекунем, видеоро сар мекунем. бародарое ки дар Московский област кор мекунен, фаъолият мекунем. борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Сауду ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. пеш аз сар кардани видео якта халадини равон кардан ҳамира эълон мекунем. шояд ки дар кортон боша бачаҳо. халадене ки калонай барои гӯшт дигаро беҳтарин халадене ки бе ӯ кор кардагай просто акада сум дар корай мега саудош мекунам. кадомитон магазин дорен, ина марамад рақамҳои телефони акара мегузорам. нарха дӯстони азиз мега ки бо маслиҳат мекунем, иншоалло як муомилаи соз мекунем. ҳами халадене ки мефурӯша меравад. ина одамое ки эҳтиёҷ ба халадене ки бе ӯ дорен, марамад бо нархи арзонак дастрас занг дада бихаренш бача азиз. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки мо дар равон кардам бача азиз. хонаи назди ҳавлигӣ рӯй кардан ки дар ноҳияи Вахшай дар районаш қарор дора. як хона дора, 6 сотих замин дора. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp, рақамҳои русия мегзорам. маълумоти пураша бо аз соҳибмулк мегирем. соҳибмулк қайд кард: мактаб 10 минут пиёда роҳай, масҷид камтар дуртаракай конкретни мегем. магазин балниса 10 минута роҳ. яъне ки мактаб, магазин, балниса аз хона то ҳаминора пиёда 10 минут роҳ масофа дорад. ина беҳтарин вариант 150 000 сомонӣ мегӯяд. ҷои обудай. фақат одамои серьёзни рақамошона аз думи канали ма Сауду ТВ занг зарен. якта хонаи барак кардагӣ, ҳавлиш ҳама ҳамвор. хаяко кам беш наи газ биромадай, хор биромадай, дуб сехтона хитон ташкил мекунед. акада сум дар кор аз сабаби срочно лозим будани пул арзон фурӯхтеса 150 000. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. бачаҳко замин рӯй кардан ки бо рехтагӣ фундаменти хонаҳо тайёр. ин замин дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ваҳдат, 6 сотих замин, бетон, 12 ба 8 рехтагӣ тайёрай. нашод нарх 230 000 сомониш мега. муомилаи соз дора. 600, яъне ки 6 сотих замин, бетони 12 ба 8 рехтагӣ. дасти WhatsApp рақамош дар рӯи экрантон мебарояд. боз маълумоти пураша бигирем. хеле нархҳо ҳамира мегирем бачаҳо азиз. ягон 70 000 расход агар мешава хоначаи фасонак. марҳамат аз думи канали Сауду ТВ ҳамроҳи соҳибмулк масъя кунед. лайкотон намонед, дар канал подписатсия кунед. хонаҳои арзон бисёр рӯй мекунад бачаҳо азиз. мода ҳолатҳое мешава хеле ҳисоби хеле положенияи вазъи мешава. ҳар шахсе худованд нашава. хеле ҳолатҳо мешава ки мефурӯшанд хонаҳошона. тамошо кунед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. ҳар як хонаҳои рӯй мекунанд, ҳар як квартира рӯй мекунанд, заминҳо рӯй мекунанд. фақат шумо сабр карда тамошо кунед. иншоалло ягонташа мегирем.
квартираи фурӯшӣ равонкарданги дар шаҳраки Балх, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Калхозобод, кӯчаи Гагарин, 3 этаж, 49 метри квадратӣ масоҳат, 250,000 сомонӣ нарх. WhatsApp дасти рӯи экрани шумо мебурояд. маълумоти пурраша бигирен. Свет об пастяне ҳастай. бозору масҷиду беморхона қарибай. аптека, магазин қарибишта қарор дорад. ремонтош замонавӣ хушрук кардагӣ. простаки ай сабаби камбуд доштанмон мо хонара мефурӯшем. 250,000 сум ки хеле нарху дӯстон редка мешавад. бовар кунен, Саудо ТВ то ҷое ки медунен ҳаррӯза паши навор мекунаву хонаҳоро қабул карда пешкаштон мекунад. ҳамин нафарое ки мо дар хона рӯй мекунем, видео мекунем, худтон телефонотон баракӣ бигиренда хушу навор кунен. мақсад аму навор дар хонаҳотон хушу омада мақсад битова ки ами тамошобинон я чизра бибинанда бифаҳмам чиз. оиди квартира дӯстон занг 250,000 далчи видеоро худтон тамошо кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе. дохили хонаҳоро тамошо кунед. баъзе шикатур, баъзе шпаклёвка кардагӣ, баъзеҳо ҳамин ҳолат кардагӣ. 5 комнатаҳай 3 сотихи замин масоҳат дорад. хона бо газаблокай ба фикр бачо. газаблок кардагӣ. мега ки 300,000 сумаш мегем. ҳамун нафарои серьёзни агар занг занад иншоалло бо арзон мешавад. 300,000 сомонӣ дар ноҳияи Шоҳмансур, 3 сотих 5 ҳуҷрага. ина марамат дохили шаҳр хона хостен бигиренш. мегум гӯ дӯстон, подписатсия кунед, хонаҳои арзон бисёр рӯй мекунад. ягон ташаи интихоб карда мехаренш. наворо просто барои тамошои холӣ нест бачо. натиҷаи кор дар кор. лайк монен, падилитсия кунен, подписатсия кунен. рӯи кине хона хорда хонаҳо савдо шава рамат га ҳамаи мо шумо да мардум. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. ҳамин хонаҳо дӯстон ҳаррӯзае ки навор мекунем, мардум рӯй мекунанд, ба як умеди мақсад равон мекунанд ки ҳамин хонаҳомона Саудо ТВ чокна савдо карда бита. дар канали Саудо ТВ хонаҳо савдо мешавад. хикарден ба ҳам хотир тарафи дасти чап лайк мондагӣ. ҳамира монен аз шумо як дастгирии бениҳоят калон ба як дона лайкай дига ҳеҷ дар кор нест. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 2 сотих 2 ҳуҷра пеши мошинбозор шаҳри Душанбе, 240,000 сомонӣ нархаш. поёни корвон пеши мошинбозор, духона бания дарондакардагӣ, хонаҳо падабои тайёрай, шпаклёвка шкадян шкатуркадян мегирен, абоиш мезаненда ягон лиюср мечаспонен, тиреза дар дора қолина мепартенда зиндагиро сар мекунен. намиқа кор ба 240,000 сомонӣ. ов дора мега надора, ов дора, рафтам худам дидам. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ астае ки дар ноҳияи шаҳри нав бачо азиз. 2 ҳуҷрага 3 сотих замин дора. пушти мактаби Островский шаҳри навда қарор дора. ин ҳами 3 сотиха духонагара 220,000 меган. одамои серьёзни марамат занг занен. духонагаи фурӯшӣ бо сарай мега алоҳида бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудагӣ воқеъ дар ноҳияи шаҳри нав, обшиҷитои пасти мактаби Островский. маълумоти бештар дар WhatsApp занг зананд, видеошам рӯйтон мекунанд, маълумоти пурраша равон мекунанд. далши бо ҳозирашта 2 ҳуҷра 3 сотих замин, 220,000 сомонӣ. ина марамат дӯстон, худтон бо далши маълумотша рақамоша занг занг бигирен. WhatsApp ахириш 2000. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бача азиз. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки 5 сотих 2 ҳуҷра
деҳаи Яккабеди ноҳияи Файзободда қарор дорад бача азиз. 1000 сум кам 300,000 сомонӣ. қисмати аловхона, анҷомхона мегӯян. Бача банкҳоравӣ зимистона мегзаронем ба ёнбо. қисми падвалаш, падвали калони фасон. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод деҳаи Яккабед. 5 сотих замин, 2 дархона дора, падвал, ҳаммом, ошхона бо ремонт, дарахтҳои мевадиҳанда дора. аз шаҳри Ваҳдат 20 километр то хонара роҳ ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона 100% таъҷилан фурӯхта мешавад. 299,000 сомонӣ. Марҳамат дӯстон, маълумоти пурраша бигирен. лайкора монен, пабратики подписатсия кунен. Саудо ТВ бари шумо навор мекунад ҳар рӯза. Мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад, дар 10-ум этажаш. дидесен кадом ҳолат қум баровардагӣ тайёр мегирен, шикатура сар мекунен. як хонага 44 квадрат, 10-ум этаж, назди ҳукумати ноҳияи Рӯдакӣ. 260,000 сум нарх. як ҳуҷрага 10-ум этаж 44 квадрат, дом 10 этажа, хона дар 10-ум этаж. иҷозати ремонт ва зиндагӣ ҳастай. 2 комната озод карда мешавад. 2 тиреза дора. Дом дар сентри Рӯдакӣ, назди ҳукумат дар қарор дорад. дар наздикии дом садик, мактаб, ҳамаи чизҳои лозима ҳаст. об, свет постоянӣ дора. илтимос беҳуда занг назанен. 260,000 сомонӣ. маълумоти пурра тариқи WhatsApp ҳамаша гуфтем. ба ҳар ҳол бо худтон метонен пурсонҷен. хона дар ҳамин дом қарор дорад бача азиз. мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 55 квадрати метр, сехонагаи майда мешавад. 235,000 сум. дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон, Зарнисор қарор дорад. лифт мега дора. занг бизанен. WhatsApp мон ахириш 52 да метонен маълумоти пурраша бигирен. 18-ум этаж, 3 ҳуҷрагаи 55 квадрата, Зарафшон, Зарнисор. 235,000 сомонӣ. бачаку наворо чӣ хелай? фақат конкрет нигав занен. менатҳое ки кадестем баҳри шумо. хонаҳо арзонанд, қиматанд, аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат хона дар кор. фақат навора стоп кунен, комментария кунен. далчи видеода худо хоҳад тамошо кунем, мемонем иншоалло. мо ки намонем роӣ мекунанд. ҳамин талабот ки боша соҳибхонаҳо роӣ мекунанд, мода мо реклама мекунем, шумо мегинем, мебинем. баъд 10-мин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира 2-ум этаж. дидестен ҳамин дом да қарор дорад. як ҳуҷрага 2-ум этаж 41 квадрат, ҳолати коробка, дар Карасинка, пушти ҳайкали модар, шаҳри Ваҳдат. 205,000 сомонӣ. срочна фурӯхта мешавад. 2-ум этаж. доми 12 этажа, новостройка. дом дорои 2 лифт буда, бе барқам кор мекунад лифташ. як ҳуҷрага 41 квадрат метр. хоб чӣ мега дизайнерош падарка гуфтаги бино дар Карасинка, пушти ҳайкали модар. ирӯза навори ма дӯстон ба 10 дона хона ҷамъбаст шид. ҳама каса як бор дига мегӯям, лайкора монен, падилитсия кунен. ҳамин каналда подписатсия кунен. хонаҳои арзон бисёр роӣ мекунад бача азиз. подписатсия кунен. 51,300 додам дар канал. бовар кардагиаш шумо ҳам бовар кунед. зинда бошем бачаҳо. то навори